ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. ба муносибати рӯзи кормандони милитсия дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. Гузориши нахустини барнома ин мавзӯъро пурра месозад. бо мақсади арҷ гузоштан ба хизматҳои арзанда, саҳми назар аст дар таъмини нигоҳдории тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ, доштани масъулияти баланд дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сиёсию ҷамъиятӣ дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент ба муносибати рӯзи кормандони милитсия чорабинии идона баргузор гардид, ки дар он собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ, роҳбарӣ ва ҳайати шахсии шӯъба иштирок намуданд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба муносибати рӯзи милитсия кулли кормандон ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилии шаҳрро самимона табрик намуда қайд кард, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти ин сохтор баҳои баланд дода, барҳақ таъкид намуданд, ки кормандони милитсия барои барқарорсозии сохти конститутсионӣ, таъмини оромиву суботи ҷомеа, тартиботи ҷамъиятӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, яъне волоияти қонун аз лаҳзаҳои нахустини соҳибистиқлолии кишвар дар сафи пеши мубориза бар зидди гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ, ҷинояткории муташаккили фаромилӣ ва дигар қонуншиканиҳо, далерӣ ва фидокориву ҷонисорӣ нишон дода, дар таҳкими нуфузу эътибори давлати мо дар арсаи ҷаҳон саҳми бисёр арзанда гузоштанд. Воқеан ҳам кормандони милитсия дар даврони истиқлоли давлатӣ аз имтиҳони вазнини таърих гузашта, хусусан дар айёми сахту сангини ибтидои солҳои 90-уми асри бист, вазифаҳои ба ӯҳдаашон гузоштаро бо шарафона иҷро карданд ва якҷо бо ҷузъу томҳои дигари мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ барои барқарорсозии сохти конститутсионӣ, таъмини волоияти қонун, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва тартиботи ҷамъиятӣ саҳми басо арзишманд гузоштанд. Кормандони далеру шуҷои милитсия дар шароити тезу тунд шудани вазъият дар кишвар ҳимояи ватан ва халқу миллатро аз ҳамаи арзишҳо волотар дониста, барои таъмини ояндаи дурахшони кишвар ва зиндагии орому осудаи мардум талоши зиёд ба харҷ доданд. таърихи мақомоти милитсия дар он солҳо пур аз саҳифаҳои корнамоӣ ва шуҷоату далерӣ мебошад, ки аз содиқона будани хизматчиёни он ба савганди касбии худ гувоҳӣ медиҳад. бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд шаҳри Панҷакент дар давоми 32 соли соҳибистиқлолӣ таҳкурсии моддиву техникии мақомоти корҳои дохилӣ ва ҳамаи сохторҳои он барои дар сатҳи баланди касбӣ иҷро кардани вазифаҳои хизматӣ бо таҷҳизоту воситаҳои муосири техникӣ, иншооти замонавӣ ва мутахассисони касбӣ мунтазам таҳким бахшида мешавад. ҳамзамон ҷиҳати баланд бардоштани малакаву маҳорати касбӣ, омодагии ҷангӣ ва обутобу ҷисмонӣ тадбирҳо андешида шудаанд. дар ин раванд ҳукумати мамлакат баробари таъмини шароити мусоиди хизмат ба кормандони мақомот дар самти беҳтар намудани кафолатҳои иҷтимоии онҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. ҳамчунин дар чорабинӣ сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Анварзода Шӯҳрат низ сухан намуда, аз номи роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон кулли кормандон ва собиқадорони соҳаро бо иди касбиашон табрик намуда изҳор дошт, ки ҳамасола ҷашн гирифтани рӯзи касбии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ шаҳодати таваҷҷӯҳи пайвастаи давлату ҳукумати кишвар нисбат ба ин ниҳоди муҳими давлатӣ буда, ҳар яки моро водор месозад, ки барои таъмини иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва содиқ будан ба савганди худ масъулияти дучанд эҳсос намоем. дар вазъияти тантанавӣ ба як қатор кормандони шӯъба, фаъолон ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ барои хизматҳои
صافدلانه و صادقانه، ظاهر نمودن ملکه بلند کسبی در حفظ ترتیبات جمعیتی، ثبات و آرامی جامعه، ولایت قانون و پیشگیری و آشکار نمودن جنایتکاری، رتبه نوبتی و افتخارنامه‌های وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان، ریاست کارهای داخلی ولایت سوغد شهر پنجکند، سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند تقدیم کرده شد. در خاتمه چهاربینی هنرمندان شهر پنجکند با برنامه فرهنگی فراغتی خاطری اشتراکچیان را بالیده نمودند. навазкирони қисми ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент дар ҳузури раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода падару модарон ҳайати шахсии қисми низомӣ барои садоқат ба ватан ҳифзи дастовардҳои даврони истиқлол савганд ёд намуданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. маросими савганёткунӣ барои навдавашудагон аз чорабиниҳои муҳим ба шумор рафта, сарбозон бо қабул намудани савганди ҳарбӣ азму иродаи худро барои муҳофизати ин марзубум баён месозанд. дар қисми ҳарбии 05170 вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон маросими савганёткунии сарбозони навдавашуда баргузор гардид. гуфта шуд ки маҳз бо дастгирӣ ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон вазорати мудофиа имрӯз ба як сохтори тавоно ва замонавӣ табдил дода шуда соҳиби техникаи ҳарбии пурқувват, биноҳои маъмурии замонавӣ, таълимгоҳҳои муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосир, машқгоҳҳо ва мутахассисони баландпояи ҳарбӣ мебошад. дар замони соҳибистиқлолӣ ҳазорҳо ҷавони бонангу номуси ватан аз тарбияи ин мактаби далериву шуҷоатмандӣ яъне хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ гузашта қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагии худро адо намуданд. сипас дар ҳузури фармондеҳон, падару модарон, меҳмонони даъватшуда 44 нафар навдаватшудагон савганди садоқат ба номи ватан ёд карданд ва қавл доданд ки вазифаи ҳарбии худро бо шарафона ба ҷо меоранд, озодӣ ва истиқлолияти давлатиро мардонавор муҳофизат мекунанд. ман Икромзода Шаҳзод имрӯз хеле хушбахт ҳастам ки ба канори дигар ҷавоное ки ба сафи қувваи мусаллаҳ дохил шуданд дар бари онҳо истодам ва бар ватану халқу модари худ содиқона хизмат мекунам. қудрату тавоноии артиш албатта аз ҳисси масъулияти шаҳрвандони худшиносу худогоҳ ва миллатдӯсту меҳанпараст вобастагӣ дорад. ин аст ки падару модарони сарбозон аз оне ки фарзандонашон дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳ адои хизмат мекунанд ифтихорманд мебошанд. ман имрӯз хушбахт ҳастам ки фарзанди ман имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуда савганди худро ёд кард ва аз он хушбахтам ки фарзанди ман хизмати модар ватанро иҷро менамояд. имрӯз ҷавонони бонангу ори мамлакат дар ҳимояи манфиатҳои миллӣ, муқаддасоти давлати соҳибистиқлол ва таъмини амнияти давлат ва ҷомеа бо сарбаландӣ дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмат намуда истоданд. дар охир падару модарон ва тамоми иштирокчиён аз шароити будубош, амбори захираи маҳсулот ва ошхонаи сарбозон аз наздик дида намуда мулоқоти сарбозон бо хонаводаи худ дар фазои боз баргузор шуд. далери бозор, исмоил холов. барномаро идома медиҳем. таи як соли охир дар шаҳри босонияи панҷакент зиёд аз 15 километр роҳ мунфарш гардида 24 километри дигар шағалпӯш гардидааст. ба идомаи мавзӯъ мутаваҷҷеҳ бошед. дар шаҳри панҷакент ҷиҳати ба талаботи замон мутобиқ намудани роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта таваҷҷӯҳ зоҳир гардида роҳҳои ҳудуди шаҳр ки 296.9 километрро ташкил медиҳанд пайваста дар ҳолати хуб нигоҳ дошта мешаванд. бо дастгирии ҳукумати кишвар соҳибкорон ва сокинони маҳал марҳила ба марҳила роҳҳо мунфарш мегарданд. махсусан таи як соли охир зиёда аз 15 километр роҳ мунфарш ва 24 километри дигар шағалпӯш карда шуданд. хусусан аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Фариз Камолов дар ҳудуди кӯчаи Неъматҷон Нуров 300 метр роҳ мунфарш карда шуд. сокинон аз замонавӣ гардидани кӯчаи худ хушҳол гардида ин ҳамаро аз соҳибистиқлолӣ, сулҳу суботи сартосарӣ ва сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон медонанд. ҳамин мо шоҳид гардида истодем ки
ҳамин як гузарро обод карда истоданд. мо шукр мекунем аз чунин як фарзандони бароиманд, аз чунин як фарзандони меҳнаткарин, аз чунин инсоне ки баҳри ободии кишвараш дар партави ҳамин сиёсати ободкоронӣ созанда ҳиссагузорӣ карда баҳри пешрави ҳамин ҷомеа хизмат карда истоданд. ва боварӣ дорам ки ҳамин иқдоми некро дигар шаҳрвандони шаҳри деҳоти Панҷакент пешаи кори худ карда баҳри ободу зебо гардондани ҳамин диёрамон кор кунанд, чунки ватани мо ватани ободкорӣ ҳаст. соҳибкор рушди тиҷорати худро аз мавҷуд будани фазои мусоиди корӣ дар кишвар дониста ният дорад ки дар дигар корҳои ободонӣ низ саҳм гузорад. бахшида ба 35 солагӣ истиқлолия дар тамоми гӯшаҳои канори Тоҷикистон корҳои ободонӣ рафта истодааст. аз ин рӯ ман ҳам тасмим гирифтам ки кӯчаамонро ба масофаи 300 метр асфалтпӯш карда обод намоям. кӯшиш мекунам ки дар дигар корҳои ободонӣ саҳми худамро гузорам. дар баробари муфаш намудани роҳ ҳамчунин дар канори он оброҳа сохтанд ки ин имкон медиҳад обҳои ҷамъгардида ба як маҷро рафта ба ин васила муҳлати истифодаи роҳи мазкур зиёд гардад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ташрифҳояшон ба минтақаҳои мамлакат ба ташаббусҳои соҳибкорон, шахсони хайрхоҳ ва сокинон ҷиҳати ободии маҳалли зист баҳои баланд медиҳанд. ин аст ки сокинони деҳаи некноти ҷамоати деҳоти рӯдакии шаҳри Панҷакент низ иқдом гирифтанд ки дастҷамона кӯчаи асосии деҳа ва роҳ то деҳаи зери ҳисорро ки беш аз 3 километр аст мунфаш намоянд. бо ин мақсад нахуст роҳро васеъ, тахту ҳамвор ва фарши онро барои мунфашкунӣ омода карданд. сокинон акнун ба мунфашкунии кӯчаи байни деҳа пардохтанд. ба ин кор техникаю механизмҳои зарурӣ низ сафарбар карда давоми 2 рӯз масофаи беш аз 1 километр мунфаш карда шуд. тавре ташаббускорони ин иқдом иброз доштанд бо маслиҳати мутахассисон роҳ 2 қабат мунфаш карда мешавад ва рӯзи боздиди мо даҳҳо нафар сокинон бо истифода аз техникаҳои зарурӣ ба ин кор машғул буданд. ният кардам 2 сол пештар ки ҳамин раи нинготи худо хат бо дастгирии халқ бо дастгирии соҳибкорҳои ҳамин деҳа асфалт пӯш мекунем. мана имрӯз ҷомеаи амал пӯш истааст. сулҳу амонӣ доим барқарор бошад. худо сарвари мо президенти мо доим саломат бошанд. мо иқдоми он кас гузоштагӣ пеш бурди содем. худо хат барои ободӣ то ҳастем мекӯшем ва подшоҳи худро дастгирӣ мекунем. дар урфия як гап ҳаст ки ниятгар нек ояд подшоҳро ба ҷои гул гӯҳар борад гиёҳро. яъне подшоҳи мо ки ниятшон нек ҳаст, моам аз писамка нияти некати барои ободии ҳар гӯшаи Тоҷикистон кӯшиш мекунем. бо сохта ба истифода додани роҳи мазкур рафту омади сокинон ба маркази шаҳри Панҷакент ва дигар гӯшаҳои Тоҷикистон осон ва мушкилоти чандисола бартараф мегардад. далери бозор, Исмоил Холов, шаҳри Панҷакент. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани 35-мин солгарди истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамъияти деҳоти Саразм корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дорад. хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 121 деҳаи бостундеҳи деҳоти Саразм соли хониши 2023-2024-ро хотирмон оғоз намуданд. зеро барои онҳо бо дастгирии ҳукумати кишвар шахсони саховатпеша ва саҳми худи сокинон бинои нави таълимӣ бо шароити муосири омӯзиш сохта ба истифода доданд. ҳоло дар ин муассиса 495 хонанда таҳсил мекунанд. дар ин ҷо ҷиҳати соҳибкасб ва соҳибҳунар намудани хонандагон таваҷҷӯҳ зоҳир гардида дар дарсҳои технологияи меҳнат ба хонандагон нозукиҳои дузандагӣ омӯзонида мешаванд. ман бо миннатдорӣ ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдори хеле калон баён мекунам ки ҳамун мактаби навро ба мо сохта додааст ки ин мактаб шароити хеле нағз дорад. ман дар оянда ин мактабро хатм намуда омӯзгор шуда ба халқ хизмат карданро ният дорам.
در دهه عبدالصمد باشد ساختمان مکتب در مرحله آخر قرار دارد. در اینجا که دهه نوبنیاد است، ساکنان تصمیم گرفتند که با دستگیری صاحبکاران مؤسسه تعلیمی نو بنیاد کنند. مؤسسه مذکور از 12 صنفخانه عبارت بوده. مسئولان نیت دارند که با بنیاد بیناهای یاری رسان آن را تا آغاز سال خوانش 2024-2025 ساخته به استفاده داده مشکلات خوانندگان را برطرف نمایند. همچنین در این دهه از جانب صاحبکار محلی کارخانه استحصال خشت پخته ساخته به استفاده داده شده است که میتواند در تامین نمودن انشاءات ساخته شونده با محصولات خود سهم گذارد. بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند بنیاد زیاده از 1000 انشاءات به نقشه گرفته شده است و بهر بنیاد انشاءات به نقشه گرفته شده یکی از محصولات لازمه این خشت می باشد که در اینجا از جانب صاحبکار محلی بنیاد کارخانه خشت پخته براه مانده شده است و صاحبکار محلی با وارد نمودن تجهیزات از خارج کشور با استحصال خشت خام مشغول است که یکی از محصولات لازمه برای بنیاد انشاءات به نقشه گرفته شده است. تجهیزات کارخانه مذکور از خارج کشور دسترس گردیده در رفت استحصالات وابسته به موسم از 20 تا 30 نفر با جای کار و معاش خوب تامینند. صاحبکار نیت دارد که مرحله به مرحله فعالیت کارخانه را زیاد کرده در این برابر شماره کارگران را نیز زیاد نماید. در ادامه کارهای بنیادکاری ساکنان دهه یکصده تصمیم گرفتند که در یکجایگی برای دهه خود از مسافه 7.5 کیلومتر آب نوشاکی دسترس نمایند. آب مذکور با قبور قدرش 100 آورده شده. بعد آن 2300 نفر ساکنان دهه یکصده با آب نوشاکی تامین می‌گردند. ساکنان اجرای این گونه عملهای آبادانی و سازندگی را از فیض استقلالیت و صلح و آرامی کشور دانسته نیت دارند که در دیگر کارهای آبادانی نیز سهم گذارند. چندین سال باز همین مسئله آب نوشاکی مردم همین یکصده با آنچه مشکل بود. ما همین سرجم شدیم مردم ما تربوی پلیتلین خریدیم. آب نوشاکی برای مردم منتظم میشد. زمین ما بسیار همش لالمی خورفته است. همین آباد کرده، باغ کرده، انگورزار کرده، یک آباد کرده شد خلق منفعتش بیند. ساکنان دهه‌های چیلرچه و تامیری سالهای پیش 3 کیلومتر راه را طی نموده به دهه همسایه برای گرفتن کمک طبی می رفتند که اکنون این مشکلی آنها با استفاده دادن خانه سلامتی در این دهه برطرف می گردد. ساکن یکی از این دهه‌ها یک قسمت زمین نزد حولگیش را برای بنیاد خانه سلامتی تحفه نموده. ساکنان سرجمانه در بنیاد آن سهم گذاشتند و اکنون کارها در حال انجامیابی می باشند. عموما در دهات سرزم شهر پنجکند بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی بنیاد 19 انشاءات در ساحه‌های گوناگون به نقشه گرفته شده. تا امروز 9 تای آن به استفاده داده شدند و در 10 تای آن کارها ادامه دارند. دلیر بازار، اسماعیل خالوف، شهر پنجکند. بینندگان گرامی، قبل از فرجام برنامه متوجه باشید به وضع آب و هوا برای پگاه. هشدار اگنتی آب و هوا شناسان: پگاه در جمهوری تاجیکستان باران‌های با شدت به عمل می‌آیند. سنه‌های 9-10 نوامبر سال روان در جمهوری یک بار نامساعد شدنی وضع هوا در نظر بوده در وادی‌ها و موضع‌های کوهی ناحیه تابع جمهوری و ولایت سوخت سر زدن سیل‌های دارای خصوصیت محلی از احتمال دور نیست. در این خصوص امید خاور با استناد به اگنتی آب و هواشناسی خبر می‌دهد. سنه 9 نوامبر سال روان در ناحیه تابع جمهوری منطقه‌های علایده ولایت‌های سوخت و خطلان بارانی با شدت و در بلندی‌های زیاد از 2000 متر از سطح بحر باران با گزارش به برف به عمل می‌آید. با سبب به عمل آمدن بارش در دریاهای یاخسو، قزلسو و دریاهای از نشابه‌های جنوبی قطارکوه‌های حصار جاری شونده بلندشوی سطح آب پیشگویی می‌گردد. در رابطه با این کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گشتنی از اهالی احترامانه خواهش می‌نماید که
эҳтиёткор бошанд. дар чунин рӯзҳо аз рафтан ба доманакӯҳҳо барои ғунучини ҳезум, алафдаравӣ ва чорвочаронӣ худдорӣ намоянд. ба кӯҳнавардон, гардишгарон ва ронандагон маслиҳат дода мешавад ки ҳангоми сафар дар роҳу пайроҳаҳои кӯҳӣ эҳтиёт бошанд. ба хусус ронандагон бояд қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳро ба таври ҷиддӣ риоя намоянд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. новобаста аз вазъи обу ҳаво барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр.